тай чанд рӯз мешавад ки дар 4 ноҳияи шаҳри душанбе ярмаркаҳои фурӯши маҳсулоти мавриди ниёзи аввал баргузор мегарданд. Ин ярмаркаҳо дар асоси қарори дахлдори раиси шаҳри душанбе бо мақсади фаровонии бозори истеъмолӣ ва ғанигардонии дастурхони сокинону меҳмонони пойтахт дар арафаи соли нави мелодии 2022 ташкил гардиданд. дар ярмаркаи мазкур аз ҷониби вазорати кишоварзӣ навъҳои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили картошка, пиёз, карам, сабзӣ ва ғайра бо нархи дастрас ва сифати хуб ба сокинон ва меҳмонони пойтахт пешниҳод шуданд. бо баргузор намудани чунин ярмаркаҳо сокинон метавонанд маҳсулоти мавриди ниёзи аввалро бо нархи нисбат ба бозор арзонтар дастрас намоянд. ҳадаф аз ташкили ярмаркаҳо таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти зарурӣ, дастрасии мардум ба маҳсулоти хушсифати озуқаворӣ ва инчунин ғанӣ гардонидани хони сокинони шаҳр мебошад. ҳама рӯза маҳсулотҳои арзон бо сифати баланд ворид шуда бо нархи дастрас пешкари шаҳрони шаҳри душанбе карда истодаем. маҳсулотҳо хеле зиёд мебошанд. дар тамоми анборхонаҳои корхонаҳои воҳид давлатӣ бозорҳо маҳсулот зиёд ҳастанд. ба пуррагӣ гуфта метавонем ки нархҳо баланд намераванд, нархҳо ба ҳамин хел кас ҳамин хел мемонанд ва дастрас мебошанд. ярмаркаи фурӯши маҳсулоти мавриди ниёзи аввал дар корхонаи воҳиди давлатии бозори меҳргони ноҳияи исмоилӣ сомонӣ, буруши кӯчаи ҳусейнзода ва мирзо турсунзодаи ноҳияи шоҳмансур, дар майдончаи назди бозори қарияи болои ноҳияи сино ва дар майдончаи назди корхонаи воҳиди давлатии бозори саховати ноҳияи фирдавсӣ ташкил шуданд. дар ярмаркаи мазкур корхонаи воҳиди давлатии оид ба истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалияи шаҳри душанбе, вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон, агентии захираҳои моддии давлатӣ, кишоварзони вилояти Суғду Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар маводи мавриди ниёзи аввалро бо нархҳои дастрас пешниҳоди сокинон ва меҳмонони пойтахт гардониданд. иброҳими Неъмат, Аюбхони Маҳмурод, шаҳри Душанбе, Хабар.